салом дӯстони азизи ман, иншолло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунен, дастгириҳотонро фаромӯш накунен. Азизони дили ман, навори имрӯза амихе саволотонда ҷавоб мешавад. Ман чанд қашид қачмо савол ҷавоб накардам. имрӯз мехоҳам ки якчанд саволи шумода ҷавоб диҳем. духтаро, пешаи навора сар кардан ман шумода апай Манзураҷона бо тавсия метиҳем ки дар ширкати Фаберли кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. кор дар хона, азизони дилам, дар шумо фақат телефон дар кора, интернет. духтаро, апай ма беҳад инсони хубай, хеле кора ба тамоми ҳамаи нозикиёша мефаҳмонатона ва то ба по хестантона ёрдам мекуна. духтаро, бидроен қатъи апай беҳтарини ман кор кунен, пушаймон намешен. ассалому алайкум апову хоҳарони азиз. ман як зани хонашин, соҳиби 4 фарзанд, баробари тарбияи фарзандон, баробари корҳои хона боз дар компанияи Фаберли кор мекунам. аз хона набаромада маошҳои хуб мегирам. шуморо низ ба кор даъват мекунам. ба шумо донистани забони русӣ лозим нест, ба ягон ҷо баромада фурӯхтани чиз лозим нест. танҳо барои шумо телефони мобилӣ ва хоҳиши кор кардан. ба номерҳои дар рӯи экран буда нависед. роҳи осони корро мефаҳмонам. омӯзиш бепул. духтарои хушрӯи ман, ай ҳама саволи бисёре ки шумо барои ман метиҳен, мегӯен ки агар шавҳартон зани дигим бигирад чӣ кор мекунем? ҳичи хидмоли занаш метам, занаш кофтестам. ягон духтараки хуб бошад, дар комментария бинависа, амура метиҳим. албатта ки шӯхӣ мекунам. агар зани дигим бигирад, хай намедонам ҳозира шуда, дар фикраш нестай. агар ки бигираву дар фикри шава, ман гуфтагием шаки мо нафоридакта. агар рӯи рост бугу ки хай шумо мада намефорен, ай зиндагиш мерем тамом, ҳичи намекунам. намерам алименда меспорам ша, на хонаша мегирам, мисол ҳичи дар кор нестай. ҳами қадре ки ҳами қадар сол пастию баландиёда тоқат кардем, якдигара мисол паддержка кардем, зиндагӣ кардем хушрӯ. агар ҳамира надонаву брава зан бигира, ман иҷода ҳичи гуфта наметавонам. қоил мешам, да мақсад қадр ман надонистанда қоил мешам. паноҳу бахт омедам чизакон мегирам, мебурам мерам. худо накуна ай ирӯзо ба сари ҳеҷ кадом як зани мусулмон наояд, ҳама хушбахт бошанд. ман тасаввур карда наметавонам ки мисол дар ислом омадагие ки бояд мардак зан бигира. ин чиза ман дар худам наметавонам қабул карда ки ман ҳастам бояд зани дигар бигира. саволи дигар ки агар шавҳартон бига ки мада намефорӣ, мада маъқул нестӣ, намефорӣ, оилатам намефора, мада ҳамун ҳолата шумо чӣ кор мекунем? духтарои хушрӯи ман, дар ин ҳолатам ман агар сидқан бига ки мада намефорӣ, оилатон мада намефора, хай қатъи оилаи ман зиндагӣ намекунам, қатъи ман зиндагӣ мекунам. агар бига ки мада намефорӣ, ҳич намекунам, мегӯям хай намефорам та, ина ман мебурам мерам. ба хотири фарзандам, бисёри занакои мо ҳозир ба хотири фарзандон зиндагӣ мекунанд. ин чиз куллан нодурустае духтаро, барое ки вақте ки ҳамо ислом дар омадагие ки агар мардаке ки зана нағз набина, бояд ки ба хубиву ба хирсандӣ ҷидо шаванд. агар зане ки шавҳара нағз набина, онҳоам бояд ба хубӣ ҷидо шаванд. беҷанҷол ба якдигар фаҳмӣ, бига ки хай мисол амихе ба хушрӯбӣ ҷидо шаванд. бароям қадар ба хотири фарзандам зиндагӣ намекунам, барое ки мардак главни рол айдаиҷа мисол дар зиндагӣ намехоҳад қатъи ман зиндагӣ кардан, рӯи мара дидан намехоҳад. ман чӣ хел қатъи зиндагӣ мекунам? апай азиз, ина саволтонда ҷавоб. акн ман ягон мисол чӣ нестам, ягон чӣ мегӯям, юрист, ягон одами доною чӣ нестимо. ман чӣ хеле ки савол додем, ман ай чизе мнения худ ман гуфтестам, да аввалаш ки худованд ҳамаи занҳои мо хушбахт бошанд, ҳеҷ вақт хонавайронира набинанд. барои чӣ? барое ки беғарзи шавҳар ҳеҷ кас нози зана намебардорад. зиндагӣ хуб кунем, дар берун ҳичи нестай, ҳичи мора ждад надорад. зиндагӣ хуб беҳтарин неъматае. мара ку бародаро тамошо намекунанд,
як додаракай фақат ҳамун мара тамошо мекуна, ягон мардина дига мара тамошо намекуна. ба мо бародароам гуфтанем ки шояд овози мара мешнаванд, гуфтанем ки бародарои азиз, занотуна дӯст бидорен, эҳтиром кунен. Зан беҳтарин чизае ба худо, ки шавҳарам беҳтарин неъмате, беҳтарин чизае. Якдигара ҳурмат кунен, дӯст бидорен, як зиндагӣ хуб кунен. чӣ хеле ки гуфтам, дар берун мора ҳеҷ чиз дард надорад. чӣ хеле ки мора шавҳаромон дӯст медорад, чӣ хеле ки мора занои худмон дӯст медорад, ғамомона мехӯра, ҳеҷ ка дӯст намедорад. барои ҳамин қадар бисёр ҳози зиндагӣ вайронӣ мешавад, бисёрам хали ҷидошавӣ бисёр айда. мара дилам ба ҳам ба бача месӯза, ҳам ба духтар месӯза, ки зан мегиранд, як ҳафта пас ҷидо мешаванд, як моҳ пас ҷидо мешаванд. беҳад дилам ба ҳар янго месӯза. худоро зора мекунам ки худованд ягон оила вайрон нашавад, барое ки хонавайронӣ чизи безебаи духтаро. барои он қадар зиндагӣ хуб ай, ҳама чизи беҳтарин зиндагии хуб ай. аввалаш ки бинен, нағз бибинен ҳамун духтара, бад бигирен, баъде ки гирифтен, надида гирифтен, чи ту безеби, ту итари гапош наген. охир мисол хушругид мефорад зан табиги салом бубар акай азиз. мисол шумоам занако хутон да жилет накунем, бихарен ҳамаи чиро, чизе ки ҳаст дар ҳамин рӯи дунё бихарен, бикунем, бупӯшен. аксарияти занакҳоро медонам ки намехаранд, бахчона ҳатто рексона намехаранд, ки шавҳарма пулаш кам мешава, шавҳарам бечора рӯзи дуроз кор мекуна. мо ҳамамон ғамои шавҳаромона мехӯрем. не ки бисёри бадам шавҳаромона ғамошона, агар ки мисол нахарем ба хумона рексона, ба хумона духӣ нахарем, як хушбӯӣ як чӣ накунем духтаро. албатта ки баъд шавҳаромон мебинанд ки мисол духтарое ки шавҳар надоранд, фасон мекунанд, чӣ мекунанд, баъд мераванд. бачаи эмондор ҳеҷ вақт намерава, ҳеҷ вақт бачае ки ба эмонай, ба тақвоай намерава. албатта ки он бачае ки намоз намехона, мисол ай ислом бохабар нестай, анам вош мерава. ма ҳамаша намегум, ҳастанд бародарое ки хушбахтан, заношона дӯст медоранд, фақат занои худшона дӯст медоранд. дигар ягон кас қати на гап мезананд, на мисол ҳавас мехӯранд, на ягон чӣ. барои он қадар духтаро бихарем, чизе аз чӣ косметика, чӣ чиз и ами бораш дар мардакҷон, мардакҷон, мардакҷон гуфтам, хали ба ҳамин хурсандӣ, ба ҳамин чизӣ, ба ҳамин мардакҷон шумо дунёро мехӯрен духтаро. бовар кунен, ҳамин гапи ман 100% ростае. ҳамун дили сангдилам фикр мекунам ки ба ҳамин мардакҷон, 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 мардакҷон ов мешава. ба ҳамин хушрукунӣ, ба ҳамхаликунӣ дилшаб мебарӣ, бурд мекунӣ дар зиндагӣ апай азиз. бисёриҳои шумо аймада калонен, бисёриҳотон бо аймада майдаен. ма оли ба насиҳаткунира нестам, фақат фикр ақидаи худ ман мегӯм, ки мегӯян гап дар сол нестай, гап дар ақлай. фикр ақидаи худ ман мегӯм, ки мефорам ки ҳамин занҳои мо ҳама вақт хушбахт бошанд, ҳама вақт ҳамин хел қад шавҳарошон хандида бестанд. ки Сабринаи Назриро мебинам, хурсанди мешавам ки ба худо мада апа мешава. Сабринаи Назрӣ гуфтам бахшиш, апай Софиро мебинам, рухшона апай Софи хушбахтай, беҳтарин инсонае ки шавҳар доранд, фарзанд доранд, бениҳоят як зиндагии хуб доранд, чашм нарасам, мошоллоҳам ба худо. ман хурсанд мешавам, мегӯм ки ин қадар хушбахтанд. ина азиз Раҳима ин қадар хушбахтанд, мегӯм мошолло, хуш ба ҳолшон. бовар кунед бисёранд, бо паси парда бисёранд занҳое ки фақат мисол шавҳарои худшона дӯст медоранд, мардое ки тоқа занои худшона дӯст медоранд, як зиндагии хубу хушрӯ доранд, мошоллоҳанд. мехоҳам ки ҳамаи занакҳо ҳам хали бошанд, ҳамаи ҳамун духтаракое ки мисол ай шавҳарошон ҷидо шудагианд хушбахт бошанд, дигар хонавайрониро набинанд. беҳад мехоҳам ки ҳаматон хушбахт бошед азизони дилам. касе ки видеои маро тамошо мекунад, апа ва хоҳари азиз, худованд беҳтарин зиндагӣ насиби ҳар яки шумо бигардад. худованд ҳама ҳаққи хушбахт бошен, ранги майнам хали як зиндагии орому осудаву хали од як дошта бошену, не ки хушбахт бошен духтаро. бор савол метен ки чизе мекунем шавҳаромон норозиҳанд,
و مهربانی نمیکنن. ما شما دا گفتنیم که شب ساعت 2 شب بخیزین نماز تهجد بخونین 2 رکعت خداوند زورک نین که خداوند همین شوهر مرا مهربان بگردان نسبت ما نسبت فرزنداش ان شاء الله رحمان که الله مهربان دعای شما را قبول میگردونه و شوهر شما مهربان میشود. دخترها همین کاری گفتگی ما حتما بکنین. ما هم در زندگی ایدئال نیستیم، ما هم بی خطا نیستیم، ما هم بی گناه نیستیم، ما هم در زندگی نافهمی ها شدگی، در زندگی پستی و بلندی ها شدگی. مثال ما نمیگم که ما سویتای، ما بی گناه، ما جنگ نمیکنیم، ما جنگ شدگی نیستیم. نه البته همه یعنی زندگی با همی جنگ با همی غرغر شده نه که بسیاری بدشم ای حدی بد میگذره، بعد یکدیگر تا شوم میبینیم، بعد بینی میکنیم، مهربانی کنیم. چه خیلی گفتم مردک جان همین خیلی قطع شما برد میکنیم دخترها. نه که ابیزتی نه ای در تلفن تا ساعت 2 3 شب 6 تنه 2 رکعت نماز بخونین، به خدا راضی دل بگین. خداوند انشالله که دعای شما را قبول میکنه. دعای یگان بندش به جواب نمیمونه دخترها. و خداکاتون خوشرو کنین، فسان کنین، دوست بدارین. فقط ای پای کفتن گناه نشین، فقط مینوسای شوهراتون نکوین، پلوساش هم بکوین. یک چی کاری خوب کرد سر زمین مینداری کنین. ها مردک کاری خوب کردی، انای خیل کردی، هر کس هم خیل نمیکنه. پلوسای شوهراتون هم بگین. مردکای بیچاره هم بعد ایمی غرغر بعد بیزار میشون آخی. هر روز همی توی خلیم مای خلیم هم خلی کنی، بعد در جان آدم میزنیم. برای هم خطر زنهای عزیزی ما مهربان میشیم. الله مهربان دوست بدارین، بعدا خودتون دوست بدارین، بعد شوهراتون دخترو. گپای گفتگی ما ایاتون نبرورین. ما یگان دانو نیستم، یگان باسواد نیستم، یگان علم، یگان چی نیستم. هر گپای بیهودن ننویسونین در کامنتاریا. ما چیزی را که مثال میدونم همون چیز را گفتم برای شما دخترها، برای آدمای خوب، برای پادپیسچکایم که سوال داده بودن و خواهش کرده بودن، ما جواب دادم دخترها. ما همه شما را از برای الله دوست میدارم. خداوند همتون خوشبخت باشین، فرزندای سالم صالحه را الله مهربان نصیبتون بگردونه. هیچ وقت ناامید نشین، همه وقت دعا کنین انشالله که همتون صاحب فرزند میشین، خوشبخت میشین. ناامید نشین دخترها. ناامیدی کار شیطانه. وقتی که شما ناامید میشین بعد خدا را قهرش میکنه. هر یک پستی زندگی یک اجری داره بخچه، یک خوشبختی داره بخچه، یک چیزی داره. برایم قدر همه وقت با امید باشین، همه وقت خرسند باشین در زندگی را دوست بدارین، با همه کم و بیشش، با همه مینوس پلوساش دوستش بدارین. زندگی با همه خیلی شیرینه دخترها، با همه کمی و هم خیلی شیرینه. وقتی که پستی زندگی را ندیدید نمیفهمی حیات، هیچی را نمیفهمی. وقتی که عذاب نکشیدی در زندگی، فقط کتا خوردی و چی کردی ندیدی و پیش عذاب ناداری را ناچاری را ندیدی نمیفهمی. برای هم قدر خداوند خوشبخت‌ترین زن و مرد دنیا کنه همه شما را. عزیزان دلم، برادرای عزیز، شوهرای خوب باشین. شما را هم برای شوهراتون زنای خوب باشین، مهربان باشین. اولی کامنتاری ما سر میشوه ای تختا دانا گرفتی، تختا ای خل گرفتی، او خل گرفتی. دوستانی عزیزی ما کم ترک با عقل شوین، یا خیلی فکر کنین گپ زنین. ما 100 باری در ویدیو گفتم که ما یگان دانا نیستم، پراست چیزی را که دیدم و میدونم همون را گفته استم. خیلی آدم خوب خودش میفهمه گپای مرا، مثال درک میکنه مرا. آدمی که خوشبخته مثال میفهمه، آدمی که بخت نداره گپای مرا میفهمه. آدمی خوب خودش میفهمه گپای ما یگان گپی مثال پسزنی، یگان گپی چی نیسته. اگر یگان گپی پست بلند گفته باشم ای همه شما بخشش میپرسم، همه تونه از برای الله دوست میدارم. اپا و خواهران مادرای عزیز ویدیو را تماشا کنین. مینوسای امی در ویدیو مینوس کم و بیش، یگان مینوس یگان چی باشه در کامنتاری بنویسونین. ما انشالله که اصلاح میشم.
вақте ки ягон рӯз саростима мешем, ягон ҳарф мо хато меяд дар ҳамин надписи аввали ҳамин видео, баъд менависанд бесавод, аввал савод ёдгир, баъд видео кун ихел ухел. ма вода гуфтанем ки ҳар як гапа эрод нагирем, духтаро ҳар чи мели чира ба назар нагирем, хеле кинен шумо пешам намеравем. Мисол ин чизо ҳамаш ислоҳшаванда, ҳама одам хато мекунад. Мисол барои ҳам қадар сахтгири бад нашавем. дӯстони азизи ман, хай хато шид, яке нафаҳмида хато шида, хай ҳеҷ гап надора, ҳама одамзод дар ҳаёт хато мекунад. худо нигаҳбон. то видеоҳои оянда беҳтаринои ман. ҳаматонро дӯст медорам. сахти бад.